ассалому алайкум, бародарои азиз. Шервинар чӣ хелен? Созакин, хубакин. Худованд соз бошен, тинҷ бошен. Бародарои азиз ва хоҳарако, хоҳиш аз шумо мекунам ҳамин наморо паҳн кунен. Ҳамин се нафаре дидесенаш, ҳамин се нафар дар ман срочно дар кунанд. Ино мешиносанд ма киям, мешиносанд ма чӣ кор кардагиам, мешиносанд ки ма чӣ коршона буд кардагиам. бародаро агар дар куҷое ки связда бошем, бародаро кадомед ки агар бишносенеш, хештаборш бошен, ягон мавлудаш бошен, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамин бародарро бигӯем ки занг бизана номерои 920 892 0108. ана ин бародаро медонанд ман ёро як коршона буд кардагиам. Бародарои азиз, яда проблема шидагия, бояд ки ҳамиҷа кори иноро ма пеш бурдестам. То есть ҳамин кори хичона ҳар як кас бояд кори хича худаш пеш барад. Чӣ дар кор аз пишти як кори як каси дига, як каса проблема создавад мекунанд, як каса тай гапи чапи лишни зиёдӣ мемонанд. барои ҳам қадар бародарои азиз хоҳиш аз шумо мекунам, ҳамин масъаларо дар якҷоягӣ ма аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳал кунем. ҳамин бародароро кадомед ки бишносенаш, бидоненаш, илтимос мекунам бигӯенаш ҳамин номерое ки гуфтам, ҳамин номерода занг бизана. ва ин бародаро доим мара тамошо мекунанд, вай мекунанд. ма ҳамин дани время ман надорам номерои ҳамиёро. бародари азиз, кор 1.5 сол пеш шидагиай. ин кор 1.5 сол пеш шидагиай. ин кор ҳамин хел кашак рафтестан. ман ҳамиёро ҳеҷ наёфтестам. ин хаиса зам номерошона ёфтам, занг задам, номерошон кор намекунад. бародари азиз, маҷбур шудам ки ман ҳамиёро эфир кунам ёки видео кунам, шутоби ҳамино биброянд связда. хоҳиш мекунам як бор дига илтимос бародаро ҳамин навора паҳн кунем ки то ҳамин бародаро мада связда бироянд. худо нигаҳбонтон бошад. саломат бошед.